дар шаҳри Исфара рӯзи дарҳои кушод ташкил карда шуд. Он дар асоси лоиҳаи беҳтаркунии аҳволи муҳоҷирони меҳнатӣ ва оилаҳои онҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шуд. дар он намояндагон аз мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Исфара, сокинони шаҳр ва минтақаҳои атрофи шаҳр иштирок доштанд. роҳбари лоиҳа Фироз Шарипов меҳмонон ва сокинони шаҳрро ба чорабинӣ хайрмақдам гуфт. сипас муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоён аз ташкили чунин аксия арзиши сипос намуда афзуд ки чунин иқдом имкон медиҳад ки муҳоҷирони меҳнатии шаҳри Исфара аз тартибу қонун ва қоидаҳои кишварҳои муҳоҷирқабулкунанда огаҳӣ пайдо намоянд. агар ҳар муҳоҷире ки пеш аз оне ки ба ин ё он кишвар ба муҳоҷират сафар кунад аз қоида, қонун ва тартиби давлатҳои дигар огоҳ бошад, барои худаш маълумот гирифта бошад ва барои фиристодани маблағ ва дигар самтҳо албатта аз бо роҳбарии лоиҳаи мазкур як маслиҳат, як дониши ҳуқуқи худро агар баланд бардорад, боз ҳам барои беҳтар шудан, барои ба мушкилӣ дучор нашудан дар давлати бегона як заминаи мусоид фароҳам меоварад. Илёсҷон сокини шаҳри Исфара мебошад. ӯ 2 сол аст ки дар Федератсияи Русия ба ҳайси кафшергар кор кардааст. имрӯз бошад бекор аст. мехоҳад ба Федератсияи Русия рафта ба кори доимӣ машғул шавад. ба гуфтаи худаш дипломи ихтисосӣ низ дорад. ما مراجعه کردیم که همین رفتن رها شده رفتن آماده بودیم. من حاضر اینا تکلیف کردن که همین کارخانه بودن همین وای شود میبریم ما شما یک کانترکتی کار نکنیم که نکردن. یعنی خودشون جای کار پیش نکردن. همه چیز دارن. ما همیشه وای میکنیم که گردن. ӯ умед дорад ки рӯзҳои наздик сарҳад боз мешаваду ба кори доимӣ ҷалб мегардад. бояд гуфт ки лоиҳаи беҳтаркунии некоҳаҳволи муҳоҷирони меҳнатӣ ва оилаҳои онҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби филиали ташкилоти Helvetas Intercorporation Olmon дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо раёсати хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Конбодому Исфара гузаронида шуд. мақсад аз гузарондани чорабинии мазкур ин баланд бардоштани иттилоотии аҳолии шаҳри Исфара аз фаъолияти хадамоти муҳоҷират, марказҳои таълимии калонсолон ва марказҳои дастгирии ҳуқуқӣ мебошад. мақсади дигари лоиҳа огоҳ намудани аҳолӣ аз қоида ва талаботҳои Федератсияи Русия нисбати шаҳрвандони хориҷие ки ба қаламрави он бо мақсади муҳоҷирати меҳнатӣ ворид мешаванд равона шудааст. ман имрӯз боварӣ комил дорам ки чорабинӣ аз ин чорабинӣ мардум ба худ баҳрае мегиранд ва аз рӯи гуфтаҳою он маълумоте ки мутахассисони раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд пешниҳод карданд, аз рӯи вай корбарӣ менамоянд ва дар муҳоҷират ба ҳар гуна душвориҳо дучор намешаванд. ҳамчунин дар ин рӯз раисони кумитаи маҳаллаҳо, аҳолии маҳаллаҳои Навгилем, Нефтобод, Чоркӯҳ, Ворох ширкат доштанд. Таборак Акрамова, сармутахассиси раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Исфара, дар рӯзи дарҳои кушод аз ҷониби корхонаву ташкилотҳои шаҳр зиёда аз 450 ҷойи корӣ пешниҳод намудааст. ба гуфти ӯ дар рӯзи дарҳои кушод зиёда аз 10 нафар ҷойи корӣ пайдо намуда ба ҷойи кори доимӣ сафар баргардиданд. имрӯз ба интихоби корҷояндагон корхонаҳои саноатӣ, манзилӣ рифоҳӣ, инчунин банкҳо, хоҷигиҳои деҳқонӣ ҷойҳои кори худро пешниҳод карданд. музди маоше ки корхонаҳо имрӯз пешниҳод карданд аз 500 то 1500 сомонро ташкил медиҳад. дар рӯзи дарҳои кушод аз ҷониби бонкҳои Эсхата ва Арван низ намояндагон барои мусоидат намудан баҳри баланд гардидани рӯзгори мардум қарзҳо барои фаъолияти соҳибкорӣ ва дигар намуди хизматрасонии худро муаррифӣ намуданд. гузориши Сейдмухтори Саиданвар, Наимҷон Айбов аз шаҳри Исфара барои барномаи иттилоотӣ хабар.